Салом ба ҳама, боз як бозии дигар барои пулкоркунӣ дар телефон силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Вақте шумо бозиро мекушоед, шуморо ҳамхел менюро нишон медиҳад ва мо бояд ки ба воситаи Google аккаунтмон регистратсия кунем. Login with Google интихоб мекунем, ба воситаи Google аккаунтмон регистратсия мекунем. Дар ҷа бошад Agree интихоб мекунем ва тамомо регистратсия кардем. Бозӣ бошад моро нишон додесае ки старта интихоб кунед, бозитон сар мешавад. ва мо старта интихоб мекунем, бозимон сар мешавад, бочкачаҳои меояд ва бочкаҳоро мепаронем, бочкаҳое ки кафидан мо пул кор мекунем. Ва инҷа тизер монадесай ҳозир ман парондесам ҳамин тизер USDT-ра и пулай намекафам, барое ки пистолети ма қувваташ намераса, бояд ки пистолети бақувваттар бихарем. ва дар ҷа аз тарафи дасти чап угли боло да шопа интихоб мекунем. Ҷа се намуди оружия ҳастай. Пистолети якума ҳозир ман гирифтагиам ки қувваташ нарасидесаи пул коркунида. Пистолети дигим бошад, ба ин метавонем пул кор кардан, нархаш бошад 50 рубинай. 50 рубин ки кор кардем метавонем пистолета бихарем. ва сеюмаш бошад автомата. Автомат 150 рубинай. Автомата ки харидем, пул коркунӣ мо осонтар мешавад. Бочкаҳоро тезтар мекафонем, пул бо тезтар кор мекунем. ва ман як бор дига бозиро бозӣ мекунам, старта интихоб мекунам, бозимон сар мешавад ва ина ман ҳозир кадом бочкаеро ки ман бипаронам мекафа ҳамаи бочкаҳо. Танга ҷамъ мекунем ва пул кор мекунем. аз тарафи дасти чап угли боло да бошад, дар инҷа нишон додагие ки мо метавонем тизер, эфириум ва биткоин кор кунем. ва ҳамхел бозӣ мекунем, пул кор мекунем. ина бозӣ тамом шид, ман бой додам ва мо да ҳамхел менюро нишон десаед. Инҷа баланси моро нишон додагие ки мо дар ҳамин бозӣ ҳозир бозӣ кардем, тизер USDT кор кардем ва эфириум кор кардем. поёнаш да бошад кристалла нишон додесаед. барое ки мо кристаллам кор кунем, вача ёки тамошоро интихоб мекунем, ба забони тоҷикӣ тамошо мешавад. вача интихоб мекунем, мо дар реклама нишон метавад ва ина ман вача интихоб кардам, ман дар реклама нишон дод, рекламаро тамошо мекунем, пропускат мекунем рекламаро, маҳкамаш мекунем рекламаро. ва ман 10 та кристалл кор кардам. дар инҷа бошад, дар поён аз тарафи дасти чапу рост дута оружияҳои мо ҳастанд. метавонем оружияҳоямонро бақувват кунем, пистолетай ва автомат ҳастанд. ҳамин оружияҳоро мо бақувват мекунем ва пулкоркунӣмонро осонтар мекунем. ва ина ман якче харидам, раундаш 7 шид, дигимшам ина харидам, раундаш 7 шид, оружиямон бақувваттар шид. ва инҷа шоп дар инҷа оружияҳо ҳастанд, метавонем оружияҳоро бихарем. ман ина интихоб мекунем. дар инҷа статистикаи баланси моро нишон медиҳад ки дар баланси ман 701 танга ҳастай ва 10 та кристалл ҳастай. инвайта интихоб мекунем. дар инҷа силкаро дӯстонмон дароӣ мекунем. ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кард, мо 80 кристалл кор мекунем ва ҳар касе ки ҳамин бозӣ ба силкаи мо регистратсия карда, як USDT кор кард ва пулша гирифт, 17 кристалли дига кор мекунем. барои силкаро копировать кардан invite friends азер мекунем, силкаро копировать мекунем ва ҳамин силкаро дӯстонмон дароӣ мекунем. визро агар интихоб кунем, дар инҷа метавонем пуломонро бигирем ва дар бораи пуломона гирифтан баъдтар дар охири видео гап мезанем. майнинга интихоб мекунем. дар инҷа мо майнинг мекунем, кристалл кор мекунем ва ина ҳозир ман ҳар як соата 4 та кристалл кор кардесам. кристалл барои чӣ дар кор мешавад? Кристалл мода барои пулмона гирифтан дар кор мешавад. ишам дар охири видео баъд мебинем ва гап мезанем. локбокса интихоб мекунем. дар инҷа бошад мо метавонем билет бихарем ва бо воситаи билет пул кор кунем. як USDT да 100 та билет харида мешавад. меншин ёки миссияро интихоб мекунем. дар инҷа мо вақти бозӣ мекунем, вақти бозӣ карданда инҷа бо мо дополнительный бонус метавад ва бонус дар ҳолати мо гирифта метавонем ки нами шкалае ки савз шудаги ҳамин полный пуршидак метавонем бонусмона бигирем. барои бонусмона гирифтан ҳамин поёни шкалаи савзда кнопкаша зер мекунем, бонусмона мегирем ва ина ман 10 та ситорача гирифтам. мегзарем ба таври пулгирӣ. барои пулмона гирифтан визро интихоб мекунем. дар инҷа се намуди пулгирӣ ҳастай, тизер USDT, эфириум ва биткоин ҳастай. кадомашда ки мо пул кор кардагӣ бошем, ҳамаша интихоб мекунем. ман тизер USDT да визро интихоб мекунам. дар инҷа болошда баланси моро нишон додесай ва тизер полигон бошад. ва инҷа чанд намуди тизера, ҳамиро бояд хато накунед ки пултон месӯзад. ва поёнашда бошад адреси кашлогмона менависем. инҷа кристалл гуфта будем ки мо да барои пулгирӣ дар корай ва агар 0,1 USDT гирифтанӣ шидем, мо да 800 та кристалл дар корай. агар 1 USDT гирифтанӣ шидем, мо да 8000 кристалл дар корай. агар 10 USDT гирифтанӣ шидем, мо да 80000 кристалл дар кор мешавад. дар баланси ман бошад 10 та кристалл аёзид. ва ҳамин кашлоки тизер USDT-ра чихе айгиҷо бигирем. барои ин кашлоки Payra регистратсия мекунем. дар кашлоки Pay ин тизер USDT ҳастай. баъд ҳозир кашлоки Payra мекушем, ҳатман дар браузер мекушем, барое ки дар приложениеш агар скачат кунем бикушем, дар приложениеш бисёри кашлокҳоро нишона медиҳад. дар инҷа бошад мо тизер USDT-ра ки ёфтем, пополнита интихоб мекунем. ҳозир экрана камтар пеш меорам. дар инҷа ҳатман шумо ҳамиро аҳамият диҳед ки минимални сумма барои пул гузарондан дар ҳамин кашлок 5 тизер USDT аст.
агар шумо мисол 4-3-2 USDT гузарондед, мумкин е ки пултон нагзара ва пултон бисӯза. Ҳамира ҳатман аҳамият диҳед. ва ҳамин силкаи поёнгиша, ай ҳама поёнгиша интихоб мекунем. Силкаш полигон нависаги, агар TRX аст копировать кунем, вай силкаш мисол кор намекунад дар ҳамин бозӣ. Барои ҳамин қавл инҷаша ҳам аҳамият диҳем полигон боша. Силкаша копировать мекунем, бо меоем дар бозӣ, дар иҷа бошад, дар ҷое ки визро ту адрес нависагиа, ҳаминҷа силкаро ставид мекунем ва чанд қадар пуле ки кор кардагием метавонем дар иҷа визраро интихоб кунем, пул дар балансмон мегузарад. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.